хонаи фурушӣ дар автовокзал рӯ ба рӯи бинои автовокзалда ҷойгир аст. хиёбони Сино, ноҳияи Синои шаҳри Душанбе 5 хонага бо масоҳати тақрибан 100 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи Бинои Советӣ. худи бино аз 5 ошёна иборат аст. нархи хона бошад 980 000 сомонӣ. боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали дом тиҷей занг зада пурсон шавед. навормона шурӯъ мекунем. дар инҷо даромадгоҳи хона мебошад. дӯстони азиз, роҳрав аст. якуму дуюм ҳуҷра, сеюм, чорум, панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. дар инҷо ҳоҷатхонаву ҳамом алоҳида ва ошхонаву балкон аст. аз якум ҳуҷра шурӯъ мекунем.